дар маркази ноҳияи Файзобод озмоишгоҳи стансия тарҷибавӣ ҷойгир шудаасту соли аввал ҳамин аст. Худи пойгоҳи илмӣ дар куҷосту бо кадом мақсад ин муассисаи хурди илмӣ фаъолият мекунад? ман ин станция ки мо дар инҷо ҳузур дорем, ин соли 1961 дар қитъаи Такахона мегӯем, дар баландии 2000 метр бунёд шуда буд дар онҷо. аз рӯи мегоҳҳои маҳаллии худмон ташқиқоти илмӣ гузаронда мешуд. баъд онҷо ки бисёр рафт дурӣ кард дар онҷо бисёр об камӣ мекард, соли 75 станцияро ба ҳамин участкаи онҷо кӯчонда ба ҳамин участкаи Зардолуво, собиқ қишлоқи Зардолуво ки дар давраи ҷанг соли 42 барҳам хӯрда буд, қишлоқи чӣ буд, дар баъзеи заминҳои совхози Файзобод станцияи боғдории Файзобод. ин аввал станцияи минтақавии ҳамин водии Раст буд. дар масофаи 15 километр дуртар аз озмоишгоҳ дар пошнаи кӯҳдоман пойгоҳи илмӣ ҷойгир буда, дар ин ҷо таҷрибаҳои илмӣ аз рӯи коллексияҳои дарахтони ёбовӣ, мевадиҳандаи воридотӣ маҳаллӣ ва нодир сурат мегирад. яке аз қитъаи марказии таҷрибавии Файзобод дар деҳаи Зардолово ҷойгир шудааст. қаблан дар ин ҷо деҳае буд ва ин ҷо хеле зиёд мерӯид дарахти чормағз ки беш аз 40 навро ташкил медод ва ҳамин гуна гулҳои садбарги дар ин ҷо рӯйдан, инҳо ҳам аз қабили гули садбарги эндемикӣ ҳастанд ки маҳз дар Тоҷикистон дар кӯҳистони Тоҷик мерӯяд. ҳамчунин дар пойгоҳи илмӣ дар 10 қитъаи навсанҷӣ аз рӯи 60 намуди зироат таҷрибаҳо сурат мегирад ки ҳар як даври нашунамо сабт гардида баъдан муҳокима мешавад. дар ин қитъа 10 навъи картошка киш карда шудааст аз қабили навъҳои ҳам маҳаллӣ ҳам хориҷӣ барои омӯзиш дар ин қитъа киш карда шудааст. боз дар ин қитъаи намоишӣ навъҳои хучҳои бехор, навъҳои қортҳои ҳам маҳаллӣ ҳам аз ҷумҳурии Беларус оварда шуда парвариш ва таҳти омӯзиш қарор доранд. инчунин дар ин қитъаи таҷрибавӣ навъҳои дарахтони мевадиҳанда бо такпайванди мобайнӣ пайванд гузаронида шуданд ки оянда барои истеҳсолот, барои бунёди боғҳои интенсивӣ дар заминҳои лалмӣ парвариш карда шуда истодаанд. дар пойгоҳи таҷрибавии илмӣ беш аз 12 намуди пайванда дарахтони мевадиҳанда махсусан себу зардолу, нок, олуча ва чормағз гузаронида мешавад ки тадриҷан дар қитъаҳои алоҳида баъдан парвариш идома меёбад. боҳор кишид инҷа сабз мешавад. инҷа навда ки сар шид биромад, баъд барое ки ака дарахт инкишоф меёбад, вақте мо ира набирем напартоем меҷиқа дарахта ҷафида мера барои ғафс мешавад. пайванд шуда гия кани рави хел мебинем қайчи хеле аз ҳамин ҷа чо мекунем ҳамира ҳамина мебинем. ана ки пайванд биромада омода дар ҷам хеле хушк намешавад. ҳамин дарахти асосӣ ҳамин мешавад. ин мухча пайванд. мухча пайванд. аво чизе ки мо гуфтем бо такпайванди мобайни на дарахтҳои. дарахт калон мешавад. миёнаққад мешавад. дар ин ҷо навъҳои себҳои маҳаллӣ бо такпайванди мобайнӣ дар инҷо назар доранд. такпайванди мобайнӣ қисми поёнӣ аз тухм аст, қисми мобайнӣ аз нави MM106 пайванд гузаронда шудааст. дар қисми болоӣ навъҳои маҳаллӣ пайванд гузаронда шудааст ки дар оянда ин ҳамчун дарахтони барои боғҳои миёнаққад тавсия дода мешавад. асос дар ин ҷа ҳамун такпайванди мобайнӣ аз реша поён ки аз тухм бароварда шуда аз навъҳои маҳаллӣ бобоӣ ёбоӣ аз тухм сабзонида шудааст. ин аз ҷиҳати решаронӣ ҳам ба хушкӣ тобовар мебошад, ҳам дар заминҳое ки лалмӣ меъёр обмонӣ ки нест дар заминҳои лалмӣ аст, аз мун ҷиҳат реша кори худро метавонад нағз иҷро кунад. барои сатҳи пайванд муддати 1 сол, вақте ки мо ҳатто дар 1 солам не шаyd аз муддати 1 сол аз мисол моҳи октябри соли пешин то ин моҳи август қариб ки
як сол дар кор ки мо пайванд гузаронем дар так пайванд. мавзеи зардолу аз сатҳи баҳр тақрибан дар баландии 1500 метр ҷойгир буда, стансияи таҷрибавӣ то соли 1975 6 километр дуртар нисбатан дар мавзеи баландкӯҳ ҷойгир буд, ки дар фаслҳои зимистону баҳор вобаста ба мушкилоти роҳ нақлиёт ҳаракат карда наметавонист. баъди машварати олимон ин мавзеро ҳамчун пойгоҳи таҷрибавии илмӣ интихоб ва тақрибан 10 000 дарахтон аз он ҷо кӯчонида оварда шуданд. дар пойгоҳ аз тамоми манотиқи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Республикаи Кавказ беҳтарин навъҳои себ, чормағз, тут оварда шуда дар инҷа гирд овардаанд. имрӯз дар стансия аз рӯи се мавзӯъ корҳои илмӣ таҳқиқотӣ бурда мешавад, ки якеаш аз он намудҳои чормағзи юнониест. дар коллексияи чормағзи мо зиёда аз 90 намуду формаҳои чормағз мавҷуд аст. дуюм коллексиямон ин коллексияи себҳои маҳаллӣ аст, ки то имрӯз зиёда аз 60 намуд себҳо дар коллексия нигоҳ дошта мешавад. ва мавзӯи сеюм аз бораи омӯзиши тутҳои мевадиҳанда зиёда аз 24 намуд тутҳои мевадиҳанда парвариш карда мешавад. тибқи талаботи илмӣ бояд ҳар як дарахт шиноснома дошта таҳти рақами махсус ҳар як соли нашу-намо дар бойгонӣ нигоҳ дошта мешавад. номгӯи нишондоди санҷиш аз 60 банд то боварӣ ба касалӣ, хунукӣ, дараҷаи сабзиш, намнокӣ, давраи муғҷабандӣ, гулкунӣ то ҳосилу баргрезиро дар бар мегирад. мутобиқати онҳоро дар ин шароити кӯҳистон ба хунукӣ, ба иқлим, аз ҷиҳати сифати маҳсулот, ҳосилнокӣ таҳқиқот карда аз ин беҳтаринҳош барои селексия ва барои хоҷагиҳои боғпарвар тавсия дода мешавад. аз ҳамин ниҳолҳои беҳтарин дар чиз ташкил шудааст питомникҳои ниҳолпарварӣ, ки ҳам чормағз, ҳам себ, ҳам тут парвариш ёфта беҳтарин ҳамин навъҳо ба фермерони ҷумҳурӣ ва ноҳияҳои мани ҷумҳурӣ каме ки талабот доранд аз ҳамин ҳисоб таъмин карда мешавад. як сабаби дигари интихоби мавзеи мазкур дар он аст, ки дар ин ҷо бо роҳи табиӣ тақрибан то 490 намуди растанӣ ва 46 нави эндемикӣ қаблан сабзиш дошт, ки ба гурӯҳи гулу гиёҳҳои шифобахш ва нави зардолӯи чормағз ва олучаи хучи ёбоӣ марбут буд. коллексияи дарахтонест, ки зиёда аз 200 сол умр доранд, селексияи халқӣ. ин дар участкаи такахона буд. ман аз соли 75 дар инҷа арз медорад. харид дар ҳамин ҷам чанд мешавад? 25 40 сол 45 сол шид дар ҳамин ҷа, ки аз ҳамон ҷо пайванд гузаронида ҷо ки номри қидаи якуми участкаи такахона дай. ниҳоят себои серҳосил бо лаззат ва зеб бисёр рақобатпазир дар бозори истеъмоли дар ҷо хел ва қариб ҳар сол ҳосили дилхоҳ метиҳанд себо дар ҷо хел. мана ҳозир аз ҳамин коллексия дар стансияи мазкур зиёда аз 3 гектар дар 3 гектар парвариши зиёда аз 60 намуд себои маҳаллӣ парвариш меёбад, ки оё ҳар кадомаш дар қариб тамоми минтақаҳои ҷумҳурӣ яъне мутобиқ кунда шудааст. дар ҳама ҷо месабзанд, ҳосили хуб метиҳанд. институти боғдории сабзавоткории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон бо олимони ҷумҳурии беларус ҳамкориро ривоҷ дода даҳо намуди дарахтони мевадиҳанда аз мамлакати мо дар кишвари мазкур ва аз он ҷо дар тоҷикистон ҷиҳати дар иқлими маҳал мутобиқ намудан ҳамкорӣ менамоянд. дарахти қорт ки аз ҷумҳурии беларусия оварда шудааст, олимои ҷумҳурии беларусия додугирифти байни корҳои илмӣ зич дорем, ки дар натиҷа мо аз ҷумҳурии беларусия навъҳои қортҳо ва навъҳои себҳо бо аз мо навъҳои чормағзро бурдагӣ дар он ҷо барои бунёди боғ аллакай питомникҳо ташкил кардагианд, ниҳолистонҳо ташкил кардагӣ дар он ҷо аз он ҳисоб боғҳо бунёд карданд. мо ҳам ки бошад аз ҷумҳурии беларусия қаламчаҳои себро байни қортҳоро ба ин ҷа ба ҷумҳурии худамон оварда дар ин ҷо бо роҳи пайванд зиёд намудем ва аз он ҳисоб ҳам боғҳои модарӣ ва ҳам боғҳои истеҳсолӣ бунёд кардем. ин себҳои барои такпайвандҳои боғҳои интенсивӣ истифода бурда мешавад. дар ин ҷа ду навъи такпайвандҳо мавҷуд аст, ки яке аз инҳо навъҳои М9 аст, дигаре MM106. навъҳои М9ро барои
боғҳои интенсивӣ қадпаст истифода мебарем ва навъҳои М106-ро барои бунёди боғҳои миёнақад. силсилаи корҳои илмӣ имкон додааст ки солҳои охир ба комиссияи давлатии навсанҷӣ барои санҷиш номгӯи дарахтони мевадиҳанда ва зироат пешниҳод карда шавад. як нави зардсеби тирамоҳӣ ба комиссияи давлати навсанҷӣ пешниҳод гардида буд ва чунон ки ҳоли мо мебинем ин дарахти чормағзе ки ҳаст дар пеши мо ҳузур дорад, ҳамин чормағзи нави файзобод мегӯем, ҳаминам пешниҳод карда шуда буд аз тарафи олимони ҳамин стансия. аз ин ҷо бисёр олимо аз худи ҳамин станция баромадагианд, то ин давраро чӣ қадар олимо ҷо кор карда, то ин давраро ҳам муаллиф шудаган, патент шуданд. баъд ин дута нави помидори дигар кор кардаистанд олимои мо, нави Қодирӣ ва Амирӣ, ки оянда мумкин ки ба истеҳсолот роҳ ёбад.